салом алейкум тамошобинои азиз, нигоҳ кунед. Ман то ҳозира аз ягон видеои одами гумшудагӣ, эълони одамои гумшуда пул нагирифтам, намегирам и далширам гирифтанӣ нестам. яъне ҳамин корҳои ман бепулай. ё ин ки ягон нафар ҳуҷҷатша гум кардагай ман эълон метем, ягон документоша гум кардагай эълон метем дар шабакаи телеграмам, ай ваёрам пул намегирам. Аи сивада бародарои азиз, ҳуҷҷатое ки гум шудагиянд ё ҳуҷҷатое ки ёфт шудагиянд, мисол права, паспорт, номери мошин, мисол ягон ҳуҷҷат, ман ин чизҳоро дигар дар ютуб эълон намекунам бародаро, фақат дар телеграма эълон мекунам. дар телеграма эълон мекунам ба як шарт: ҳамон одаме ки ҳуҷҷатош гум шудагай худаш гап зана, анде руша нишон натия, но хатъяби овозаш боша, бояд худаш гап зана, гапзадагӣ худша дар ҳамон телеграма мемонам, номери телефонаш қатӣ. Бе пул, бе ҳичи. ман ягон шумо ягон вақт пулам напурсидам, ҳозирам пул намепурсам ягон шумо. нигоҳ кунед, ютуб пулам наметияда ман. хитон фаҳмиден? ман аз ҳисоби ҳамин видеоҳо ягон сум пул кор намекунам. фақат ҳамин рекламаое ки мисол мекунам дар дарни ҳамин ютубам, ягонта реклама мекунам, ҳаваям ҳамаш не якш пул метия, ма ягон сум метия барои реклама карданам. мисол ягон магазин боша ё ягон ширкат боша, ҳаваям корҳои ҳалол боша, ягон букмекерию, қимору, конкурсу, хеле чизо не. ман то ҳозира алҳамдулиллоҳ ягон бор дар на дар фейсбукум, на дар инстаграм, на дар тиктокум, на дар ютубум ягон бор ягон кори ғайридинию ғайриинсониро реклама кардагӣ нестам ва худое нишон натия ки ҳамин чизҳоро кунам ягон бор. мақсад ман чиро реклама мекунам? ин ҳамин ширкате ки ҳаҷ мерава, ҳаҷи умра, ина мисол рақамҳои телефонша дар ҳамин ҷо мемонам, як дар видеом ҳамин бародарро реклама мекунам. қори сайфуллоро, одами бовария, 1 сол мешава рекламаш мекунам, то ҳозира ягон проблема, ягон нарушени кардагӣ нест, дилам пуррай рекламаш мекунам. мақсад баъд ҳамин авиакассаи хидма реклама мекунам ки ин иҷо дар рақамҳои авиакасса мебро, авиакасса Исмоил Тоҷик ҷавобгариш ба калаи хидмаи хидм ҷавоб метем. авиакассаи хидмаи масъулиятш дар гардани хидмаи, ҳама чизаш дар зимаи хидмаи, пулшам дар киссаи хидмаи. мақсад авиакассаи хидм ки ҳастаи хидм рекламаш мекунам. ай ҳамин чизо ман дар фоидамона мемона. ё онмо қуртобхона доштум, кафе доштум, қуртобхона доштум, мақсад ваёра реклама мекардам чизои хидма. ҳиҷома доштум дар Питер, ҳиҷомаи хидм буд, хидм рекламаш мекардам. ай ҳамун ҳиҷома ягон сум кор мекардам, мисол ай реклама бепул меғалтид ман. ё кафе ина ҳозир боша, мақсад дарахт фурӯхтестам, дарахтҳои ороишӣ, гулҳои мисол мавсимию, гулҳои хонагию, гулҳои ороишӣ фурӯхтестам. ниҳол шинондестем, мисол газон мекорем. як бригадачаи май дар як ташкил кардагем бачаҳои ҳамин қишлоқати аз 3-4 касе ҷоя шуда. мақсад агар ягон ҳавлиётона газон кориданӣ бошен, ё ин ки дарахтҳои ними ороишие ки аз хориҷа дохили ватан шудагиянд, мисолина палмау, магнолияу, мисолина жасмину, сиренау, арчҳои ҳарнамудау, мисол ним хеле дарахтҳо агар лозим бошатона, ё ин ки ҳавлитона газон кориданӣ бошен, метавонед муроҷиат кунед. ин рақамҳои дар рӯи экран мебро 400 00 95 рақамҳои ватсапи хидмай ва ин рақамҳои 336 32 бегавзанам. ин рақамҳое ки охираш 00 ин рақамҳои дастимай. мисол метавонед муроҷиат кунед барои дарахт, гулҳои ороишӣ. оли ман дар давоми ҳамин видео мемонам, ядатиша бо мебинен газон коридагиему, мисол дарахт шинондагиему, гулҳои ороишӣ шинондагием, дизайнерӣ мекунем ҳавлиётона, мисол ландшафтни дизайнерӣ мекунем, мисол ҳавлитона ҳамаша ягон даҳчаҳотона, мисол ягон хиёбонову гулгаштҳои пеши хонатона. ини миноро реклама мекунам. ини мино ягон сум пул кор кунам, гӯем ютуб рекламаш бепул меғалтама, корҳои хидма реклама мекунам. фақат ин ютуб ман дар ягон вақт ай монетизатсияу ай чизу чораш пул наметиям, ман пулам намегирам ай чизо. ман медонам ки ҳамин гапҳоро гуфтан дуруст нест, лекин маҷбур мешум гап занам. фақат шумо мана правил нафаҳмед. ҳамин одамое ки паспорт гум мекунен, документ гум мекунен,
шумо ман дар вақте муроҷиат мекунем ман шуморо мегӯм ки хитон видео кунен ман дар роҳӣ кунен ҳуҷҷата суратша монда намеша сурати ҳуҷҷата наметонум монда ё ки ягон муроҷиати голосовоӣ кунен мисол ки голосовоитона ман гирам дар ютуб монум ҳамун голосовои хитон беста баъд нигоҳ кунен да бародаро ман бисёре ҳамин ҳуҷҷатҳои гум шудагию документҳои гум шудагиро дар телеграма мепартон телеграма удалид намекунад телеграма нарушенӣ намепартояд дар паспорту правову мисоли хеле ҳуҷҷатҳо аи ютубу инстаграму тикток ҳамин сурати паспорт омад ҷошда удалид мекунаша ё ки сурати ана мисол ягон ҳуҷҷат омад ҷошда удалид мекунаша телеграм удалид намекунад барои ҳамин ман ин чизоро дар телеграма мепартом телеграми ман номаш исмоили тоҷик аст силкаша ман дар комментария закрепит мекунам дуроин ҳамуҷа гуфтию гапҳо ҳастанд